ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи ашкидор. Бардруи азиз, апашко ҳама каса созен тинҷен, зинда бошен. Бисёри подписчико мегӯянд ки акаи Саудотеҷе чӣ ба рейд каредка мебирои дар YouTube. Аки гапҳоро ҳама одамое мегӯянд ки подписатсия кардагӣ нестанд. Бардруи азиз, подписатсия кунед, мо ҳами як рӯз пас видеоҳои нав ба нав дар YouTube баромад кардесем. Бардруи азиз, имрӯз якшанбе, яъне ки рӯзи бозор 13 апрели соли 2025, 1000 рубли урусӣ баробар ба 129 сомонӣ. Дар имрӯза видео ана хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагем. ҳозир ҳамаша барои шуморо нархошона гап мезанем. Фақат шумо бардруи азиз як дастгирӣ кунед, ҳами як дона лайки бепала биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Мерем акуз туста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ها дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бардруи азиз, апашкоҳои адоналайкиро барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ҳана ман авора сар мекунам, бо диққат гӯш кунед. суни азиз, як хонаи заминӣ мо дароӣ кардаган аз ноҳияи Хӯросон, деҳаи Расвед. амуро гап мезанам. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Расвед. бардруи азиз, 8 сотиқ заминаи 8 дар хона дора. ремонти хонаҳо стяжка ва монтажи свеч кардагие мега. ов свеч ҳастаи кулли 20 тона ҳам дорад. суни азиз, фаҳмидин, ов свеч ҳастай кулли 20 тона ҳам дора. ҳуҷҷатҳои хона 100% будай. ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона, гараж дора. ва бардруи азиз, дарахтҳои мевадиҳанда бисёр дора. мега соҳиби ҳам хона гуфта ки дарахтҳои мевадиҳанда бисёр дора. дар навор бугу гуфтак. бардруи азиз, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. чӣ хеле десен хонаҳоро тамошо кардесен. бардруи азиз, видео шамо дароӣ кардагие. дӯстони азиз ва соҳиби хона гуфтагие ки ана нисфи чизош меиста. мақсад ҳамин ниме чизои чораш меистодаи. бардруи азиз, хона қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, чӣ хеле гуфтем, деҳаи Расвед. нархи хонара 300 000 сомонӣ мега. 300 000 сомонӣ. ва пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. бардруи азиз, касе ки мисол моро ай тикток тамошо мекунад, маълумоти ҳамин хонара метавонен ки ана ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидагиен ҳамида занг мезанен. ду рақамҳои Тоҷикистон шамондагием, номерои поёнгиш ватсапам дора. ин видео ҳам мақсад ана YouTube да мебурояд, ҳам тикток, ҳам Instagram, ҳама ҷода мақсад паҳн мешавад. бардруи азиз, шумо ҳам дастгирӣ кунед. ҳамин бародарое ки мисол хона модароӣ мекунанд, мақсад бифурӯшанд, як кори хуб мешавад. бардруи азиз, мақсад ҳамин кори бародаро буд мешавад. бардруи азиз, марҳамат, занг бизанед, маълумоти парара аз соҳиби хона бигиред. бардруи азиз, як ҳавлии арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардруи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Панҷ. гӯш кардесем бардруи азиз, ҳавлӣ дар ноҳияи Панҷ қарор дора. ана ҷамоати озодагон, деҳаи Авангар. бардруи азиз, 8 сотиқ заминае мега. оғил дора. ов свеч ҳастаи мегзарониш тамом. ҳамсояҳо ов свеч доранд. суни азиз, мақсад ҳамин ҳавлиро хариди ов свеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатош мега 100%. гирди ҳавлӣ ду тарафш маҳкам кардагӣ. бардруи азиз, нарша гуфта ки $8000 бугӯ. $8000 бардруи азиз ба сомонӣ ҳисоб китоб кардем, 87 000 сомон мешавад. марҳамат, бардруи азиз, пули урусшам навистагӣ, метавонем ки харидори аниқ занг бизанем.
бардруи азиз апашко дар ин видео квартираам ҳасте бароям то охири видеора тамошо кунед. бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ҷамоати деҳоти абдуллоев гуфтагиай дар кофарниҳон гуфтагиай дӯстони азиз 6 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ чӣ хеле ки гуфтем ана 6 сотиқ замин 4 дар хона кайдор ҳамом дар даруншай анҷомхона ошхона ҳамом дора документош мега 100%. дӯстони азиз нархи хонае ки тамошо кардесен 250 000 сомонӣ мега 250 000 сомонӣ ва соҳиби хона гуфтагие ки мошинам қабул мекунем. марҳамат бардруи азиз мақсад ана ягон мошини мисол ана арзонтар ё мисол ягон мошини соз дошта бошен метавонед ки мошина битен болои сум битен анами хонаи фасони хушрӯро аз шаҳри ваҳдат бихарен тарафи кофарниҳонда ана 250 000 сомонӣ сум шуд дӯстони азиз. бардруи азиз апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. агар ягон кас мошин хона квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. бардруи азизам хаста набошем барои меҳнатҳои мо як дона лайкира биҷихен. бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Фирдавсӣ ё боша ё кӯчаи Фирдавсӣ боша занг мезанен аз соҳибаш мепурсен 8 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ соҳиби хона маълумот додагие ки хона дар шаҳри Кӯлоб М Фирдавсӣ назди мактаби 43 хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад нашод фурӯхтан камтар муомила мекунем мега масъалаи сумаш қатъи яъне бардруи азиз камтар арзон мекардай нархи хона 130 000 сомонӣ фақат бардруи азиз харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша метавонен ки занг бизанед хонаи арзона аз шаҳри Кӯлоб бихарен беҳтарин нархай бовар кунед. бардруи азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза квартираҳои арзона бо диққат гӯш кунед телевизора пастар кунед. бардруи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан пешина номаш Сарбандай касе намедона ана як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 39 квадратай хона ремонт кардагӣ дӯстони азиз соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар Сарбан як хонага дар 5 этаж қарор дорад дӯстони азиз чӣ хеле гуфтесем як хонага дар 5 этаж 39 квадратай дӯстони азиз пеши бозор балниса Садиқ наздикай касе мега мақсад хона харай ҳаму занг бизана. дӯстони азиз омадем нархишда нархи квартирае ки тамошо кардесен 200 000 сомонӣ касе харидор бошем бардруи азиз бояд камтар арзон мекуна. ай шаҳри Хуҷанд яъне ки ай вилояти Суғд моро тамошо мекунанд ку подписчикои мисол ана вилояти Суғд дорем ку бошен комментарияда бинависен. бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд круги ана Спутник гуфтагиай круги Спутник як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 29 квадратай таъмираш бардруи азиз зури бад бидаене ки соҳиби квартира маълумот додагие ки ана срочна фурӯши квартира наздики бардруи азиз ами круг ана Спутникда қарор доштай маълумоти бештара мега занг бизанен ба телефон мегирен нархи квартира 230 000 сомонӣ. марҳамат бардруи азиз ана касе дар квартира дар кораи шаҳри Хуҷанд метавонен ки занг бизанен маълумоти парара аз соҳиби квартира бигирен. бардруи азиз апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. агар ягон кас мошин хона квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. 7 миллиона ки тамошо кардесай ку тамошо кардеса бошен дар комментария бинависен ки ҳо акай Сауду Теҷе тамошо кардесем давомаш биде. бардруи азиз квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ назди мактаби деҳотӣ 3 як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 30 квадрат доми навастройка квартира ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот додагие ки ана доми нав назди мактаби деҳотӣ 3
ана нархеш 230,000 сомонӣ бо арзон мешавад. Бардуи азиз, фақат харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. Числаи видеоро чӣ хел бояд мисол шумо бифаҳмед? Ин поёни мисол видеоро нигоҳ кунед, числаи ҳамон видео навистагие дар YouTube. бадруи азиз, мо эълона давом метиҳем аз куҷое ки квартира дар кораи комментарияи ҳамин видеода бинависен. хоб бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи автосентрда. Як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратай, доми новостройка. хона бардуи азиз ремонт кардагӣ, дом чанд этажае гуфтагӣ нест, хай мисол занг мезанен, аз соҳиби квартира мепурсен. ана новостройка, хона ремонт кардагӣ, соҳиби квартира маълумот дагие ки хона дар ҳолати хуб мисол ана қарор дорафтагӣ бо муомила мешавад. нархи квартира 310,000 сомонӣ дӯстони азиз. 310,000 сомонӣ нархш будае. Як хонага 3 этаж. дом мақсад чанд этажае гуфтагӣ нест. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо харидори аниқ занг бизанед. ханам хеле бачаё ча пашкоҳо як чи даёдум зад амуро мегум бисёри подписчикон дар комментария хел видеода менависанд ки акай Саудо Тиҷе дагиҷои наметоӣ мега видеоҳот намебароя мисол ё мисол дагиҷои мега редка видео кардеси я ҳафта 2 ҳафта да я бор видео кеси. бадруи азиз, мо ҳам як рӯз пас видео мекунем. просто ҳами гапҳоро бисёр одамо мегӯянд ки ҳамво подписатсия кардагӣ нестанд. бадруи азиз, вақте ки шумо подписатсия кардагӣ набошен, видеои ма шумода намеравад. намигапа хушрӯ бо диққат гӯш кунем бардуи азиз. ҳамин подписатсия кардагӣ набошем, видеои ма шумода намеравад. барои он бардуи азиз ҳамат хоҳиш мекунам. мақсад ҳамин поёнда кнопкаи подписатсия ку ҳамура ҷиқиден, зангулачараологӣ дамонед, ке ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода меравад. подписатсияра ҳатман биҷиқен, зангулачараологӣ дамонед. ва агар ягон кас реклама дошта бошам, мошин, хона ё квартира, инами рақамҳода дар WhatsApp равон кунед, мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бадруи азиз, афашко медонам ки то саҳара гап занам гӯш мекунем, не ки гапи бисёр чӣ дар кор мегӯянд ку. бадруи азиз, ягон кас реклама дошта бошен, чӣ хеле гуфтам, дар WhatsApp ҳамин номеро равон кунед. ана то видеоҳои оянда, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.